ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Саудо ТВ, мардами ютуб, мардами муҳоҷир, ҳама каса чӣ хелен? Созен хубен? Ирӯз 14 сентябр соли 2024 1000 рубл 116 сомония дар бонки Эсхата. дӯстони азиз, барои реклама ҳатман муроҷиат кунед. Замин, мошин, хона чизе бошад дар WhatsApp мо роӣ кунед, навори баъдна рекламаш карда фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда ҳастай буди хат тамошо кунед. Аз душанбе квартираи фурӯшӣ аз тарафҳои ноҳияи Шоҳмансур хонаҳои заминӣ, ноҳияи Фирдавсӣ хонаҳои заминӣ, ноҳияи Сино хонаҳои заминӣ, тарафҳои Скори хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ ҳастай. Аз шаҳри Турсунзода квартираи фурӯшӣ ҳастай, аз шаҳри Хуҷанд квартираи фурӯшӣ, аз ноҳияи Панҷ, аз Ҳисор замини фурӯшӣ, аз Ёвон хонаи фурӯшӣ, аз Муъминобод, аз Кӯлоб, аз Восе хонаҳои фурӯшӣ. хулас беҳтарин хонаҳо баҳри шумо. Бо диққат то охир тамошо кунед ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ. Наворда лайкорамон дар канал подписатсия кунед. мо дар хонаҳои арзон бисёр мекунем бача азиз. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти бор равон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат занг зада бортонро равон кунед. ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, дӯстони азиз, барои шумо билети донишҷӯӣ лозим бошад, дар WhatsApp акаи дале муроҷиат кунед. дар байни 10 рӯз шумода билети донишҷӯӣ тайёртон мекунанд. коршон онлайн. шумо фақат як сурати живой аз миён боло, сурати паспорт ва миграсиони карта роӣ мекунед. коршон қонунӣ, ҳуҷҷатҳошон ба тамоми шаҳрҳои Русия кор мекунад. акаи далер дар хизмати шумо 24 соат ина аз номи канали мо Саудо ТВ занг занед. баъди гирифтани билет донишҷӯӣ шумо не ҳуҷҷат мекунед, не патент, не документ бачакмо. ина марҳамат аз номи канали мо Саудо ТВ ба акаи далер муроҷиат кунед. дӯстони азиз, мегзарем ба аввалин замини фурӯшӣ. дӯстон, замини фурӯшӣ роӣ кардан дар шаҳри Ҳисор. номи пешина юбилеи пешина, хушманзари дии ҳозира. 6 сотих замин дорад. се тарафаш маҳкам кардагӣ замини ҳамвор. дар поён дута канали калон ҳастай мега. аз о ҷамъ метонен оби парчов ба насос биёрен. 50 000 бо савдо мешава. се тараф маҳкам муомила дора. рақамҳои дастӣ 8546 ёки WhatsApp ахираш 0775 занг занед. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% ҳай. срош на фурӯхта мешава. бисёри заминҳо ҳастай мақсад сертификат надоранд, қарор надоранд. ҳуҷҷатҳошон 60-70%, не ки ҳамин замина ҳуҷҷаташ мега 100% ҳай. фақат мегирӣ ба номат мекунӣ. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роӣ кардан шаҳри Душанбе, пеши Скори. Садбаргай ку бачаҳо, болои Садбарг. 14 этаж, се хона 60 метри квадратни. нархаш 1 метрш мега 1 метри квадрат $550 амрикоӣ. WhatsApp-шон 7380 ҳозир занг бизанед. корҳои сохтмонӣ дар 6 этаж рафта истодааст. доми нотайёр. 1 метри квадратӣ $550. дӯстон, се хонага 60 квадратни метр. ана дӯстон, метонен дар рақамҳои WhatsApp 7380 ҳозир занг бизанен. ина маслиҳат карда бигирен шам. ин хели нархҳо мақсад редка мешавад. касе ки успед кард бигира шам. айни ҳол мега сохтмон дар 6 этаж рафтастай. хона дар 14 этаж қарор дорад. можад ягон сол пас дарони хонада бидуроем бачаҳо. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ 4 комната масоҳати бениҳоят калони 8 сотиха. ҷамоати Худоё Раҷабов, ноҳияи Восе, 170,000 сомонӣ. ҷои обӣ. WhatsApp-шон 4345 аз номи канали Саудо ТВ занг занед. Саудо ТВ бо канали Хонатеҷа ҳам дорад дӯстон.
канали Хона ТЖ, канали Саудо ТВ дар хизмати шумо. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи восеъ ҷамоати Худоё Раҷабов, деҳаи Осмонбика. Маълумоти пурра бо телефон обсвет дора. Ба мошинам алиш мешава. Алиш ба мошин вариантора дорем меган. Хона ҳами қадар кардагӣ далши маблағ нарасид. Касе ки мегира ина марамат ош шава. Фақат аз нуми канали мо ҳар як хонада занг занед. Бачако лайкотуна монен, наворора қадр кунен, пабратски меҳнатора қадрдонӣ кунен. Мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ ҳастае ки ба кирпичи пухта хонара вардоштиянд. 4 комната масоҳат, 4 комнатни хона 5 сотих масоҳат дорад. Конибодом маҳаллаи Бобо Калоновда қарор доштааст. Ана ҳамин хона шикатур кардагӣ, берунаш просто шикатурам кардагӣ нестай. Қудуқи об дар байни хона, ҳавзи об меган, чӣ меган? И тараф боз хоб барои ошхонаву анҷомхона бардоштагӣ, гирди хона маҳкам кардагӣ 272500 сомонӣ меган. Боз муомила дорам. ватсапшон ахираш 3300 да метонен ҳози занг бизанен. оиди ҳами хонаи нотамом маълумоти пурраша дӯстон бигирен. ошхона, анҷомхона нотамом. хона худаш тамом шудагӣ. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ 2 этажа 5 комната масоҳати калони 5 сотиха. мардуми сарбаланди Ёвон бо диққат тамошо кунед. ноҳияи Ёвон, деҳаи Кулобод дуда қарор дорад. 225000 сомон нархаш. 2 этажа. ина хона мана хона. 4 дар хона, як калидор, 5 сотих замин, гирдаш маҳкам. состоянии хона мақсад безеб нест. кришаша нигоҳ кунед чӣ хел фасон кардагӣ. маълумоти пурра оиди ҳами хона, яъне ки мега ки 2 этажка можадами кришаи калоншам 1 этаж гуфта мақсад ҳисоб кардянша. чунки кришаам калони хушрӯ кардагӣ. мақсади аслӣ маълумоти пурра рақамҳои 79 69 да ҳози занг бизанем бачаҳо. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. ана хона мана хона. хонаи фурӯшӣ 2 этажа 3 комната масоҳати калони 10 сотиха. шаҳри Кулоб, Нуробод, Пашадарада қарор доштааст. 130000 сум нарх хона қарор дорад. дар канечкаи Пашадара участкаи Нуробод 10 сотих замин, 3 хона, кришаша хона кадагиай, веранд дора, ҳоҷатхона, баня дорад, термикс бучка дора 1 тонага, ҳавзи 4 тонага дорад, халадени кондитсионер дора, 2 та телевизор ҳам дорад. ана ҳамин қам маълумот оиди ҳамин хонае ки дар Нуробод дар Пашадараи шаҳри Кулоб қарор дорад. дӯстон маълумоти пурраша занг занед. чизе дар шумо боша, хонаҳай, замин, мошин, квартира, дар ватсапи мо дар аввал дар охир мондагиай видеонавор карда ёки суратҳои тоза гирифта рой кунед. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. ҳами ай канали Саудо ТВ бачаҳо пашти ҳаррӯза хонаҳо савдо мешаванд. хонаҳотуна мақсад чен видео, чен сурат, агар худмо рафта видео кунем вай мақсад бо хубтарак мешавад. мулоим карда мардумна нишон метиҳем. агар ки худмон ки нарем, худтон телефонтона баракӣ гирифта видеока рӯй кунед. агар видео натонен, фақат баракӣ гирифта суратҳои чотка рӯй кунед бачаҳо. нашоти хона. хонаи фурӯшӣ 6 комната 14 сотих, ноҳияи 5, 190000 сомонӣ бо муомила дорад. ватсапшон 68 70 занг занед. 1 этаж 6 комната 14 сотих, мақсад дар деҳа, ноҳияи 5 дар дохили қишлоқ ҳамин хона қарор дорад. ин ҳамиқа кардагӣ мақсад. нигоҳ кунед чӣ хел фасон проект зор. як тараф бар хона кардагӣ. хонаи барак не, мақсад барак нестай. чӣ хел фасони калони хуш занг занед маълумот пурра бигирен шав. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ, коробка, 1 комнатни квартира, 6 этаж, 46 квадратный метр дар шаҳри Хуҷанд,
20 микрорайонда қарор дорад. 240,000 сомонӣ ана ҳамин хонаи коробка бояд чӣ дар ҳол савдо карда шавад. Рақамҳои ахираш 600 WhatsApp шунай метавонед занг занед. Фурӯхта мешавад. Яккомнатни квартира, шашум этаж, доми 9 этажа. маълумоти пурра занг занед. Корҳои фасад мега рафта истодааст айни ҳол. маълумоти бештар хутунбу пурсоншен. видеонаварша мақсад талаб мекунед yoki суратҳои дигарша талаб мекунед. ҳамин қадр маълумот мода дӯстон расид айни ҳол. маълумот бештар занг занед. лайкотонро монен. ҳамин комментда нависен ки аз куҷо то чанд сум хона дар кор навори баъна ҳаракат мекунем пешниҳод кунем. Нӯҳамин квартираи фурӯшӣ бачаҳо азиз. Квартираи фурӯшӣ дукомната квартира шаҳри Турсунзода 240,000 сомон нарх 4 микрорайон 60 метри квадратӣ 240,000 сомонӣ шаҳри Турсунзода регари пешинада қарор дорад. хона просто зури ба фасон ремонтҳои замонавӣ срочна дар 4 микрорайон яккомната 6 этаж 60 метри квадратни ҳамин хона 240,000 сомон. хонаи нав, новостройкаҳо, евроремонт, садик, мактаб, парк, бассейн ино ҳамашон ҳастанд. мега хулас ҷои зурдай. документошам мега 100% камбуд надора. маълумоти пурраша хай худотон бо ай ҳами рақамҳои соҳибаш метавонен ҳозир дӯстон занг бизанен. ахираш 35 бигирен. мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ даҳум яккомнатни квартира 2 этаж 32 метри квадратӣ шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ 255,000 сомонӣ. нигоҳ кунед бачаҳо. яккомната квартира 32 метри квадратӣ дӯстон. ремонти фасони хуби замонавӣ 255 дар даруни шаҳр. хеле нархҳо мақсад камтара хеле камтаракай. метавонен занг занед бачаҳо азиз. дом мега аз 4 ошиёна иборат аст. хона дар 2 ошиёна қарор дорад. аз як ҳуҷра ошхона ва ҳаммом иборат буда суруға гипразем чораҳаи коммунизми ноҳияи Фирдавсӣ шаҳри Душанбеда қарор дорад дӯстон. занг зад бигирен шаҳр. мегзарем ба 11-ҳамин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дукомнатни квартира ишам дар шаҳри Душанбе 58 квадратни метр 1 этаж корвон гравзаводи шаҳри Душанбе 275,000 сомонӣ. як савол бачаҳо. ҳамин савола ма бояд ответша дар ҳамин таги комментара бигирем. ҳамин тарзи маълумоти мо шумо дар чӣ хеле дар гӯшотон. мақсад бигӯем ки Саудо ТВ маълумотира наметонӣ ёки хеле гапзанид маъқул нест. мо иваз кунем тактикаи кора ёки бигӯем дар ҳамун комментария ки мақсад фасон гап мезанед чотка бурро гап мезанед. ҳамин хел далши ҳамроҳи шумо суҳбат кардан гирем. дукомнатни квартира 58 квадратни метр гипразем гравзаводи шаҳри Душанбе 275,000. хона ба ҳама чизу чора фурӯхта мешавад. доми 7 этажа. хона дар 1 этаж. мақсад маълумоти пурра занг занед дӯстон. мегзарем ба 12-ҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 4 комната масоати 3 сотиха. ана ҳамин хона бояд чӣ бо нархи 420,000 сомонӣ савдо карда шавад. шаҳри Душанбе 9 километр пеши даромадгоҳи шаҳри Душанбе дарвозаи Душанбе. ватсапшон 6038 ҳозир занг занед. хона дар 9 километр хоб 3 сотих масоат аз канечкаи 35 ва 37 машудка мақсад 700 метр болоҳай. заминҳои рӯдакӣ дар мақсад ҳамин тарафҳо қарор дорад. мактаб, духтурхона наздикишта свети шаҳрӣ дорад, об дорад. хона аз роҳ асосан мега мақсад 16 метр исайда раи калон. маълумоти пурра ҳамин мақсад мо қабул кардем. маълумоти бештар телефоношон дӯстон занг занед бигирен ша ватсапшон 68. 13-ҳамин хонаи фурӯшӣ дӯстон. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната масоати 3 сотиха. шаҳри Душанбе
масҷиди Сари Осиёбда қарор доштааст 370,000 сомонӣ. аз сабабе ки дар аму таги комментария гуфтанд ки аз Душанбе хонаҳоро зиёдтар монен, шаҳри Душанбе дӯстон хонаҳо қимматтараканд, ба ҳамин хотир ҳама 400, 300, 270, 280,000 сомона. сурашна фурӯхта мешавад бо нархи 370,000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ 3 сотих 2 хона ҳастаи ягон квартира боша. алиша мекунем бозори Меҳргон наздика мега марҳамат бием бинен. муомила дар пеши хонаи фурӯшӣ пеши масҷиди Саросиёби шаҳри Душанбе бо нархи 370,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. хонахари аниқ бошед, фақат дар ҳамин рақамҳои 0101 ахираш занг занед бачаҳо. мегзарем ба 14-ҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 3 комната, масоҳати бениҳоят калони 11 сотиха. мардами сарбаланди Муъминобод ҳаминҷа ҳастен. нигоҳ кунед. ноҳияи Муъминобод хантарош гуфтани ҷо ана ҳамин места 240,000 сомон. ҷои обӣ, дарахтони мевадиҳанда, дарвозаи фасон. хона ҳам проекти хуби замонавӣ. хонаи фурӯшӣ дар хантарош пеши ферма 3 комната ремонт дорад. ду тараф веранд. хоб 11 сотих масоҳат. маълумоти пурра занг занен. хулас харидори аниқ бошад, ҳама одам айпеш омада бина бо хубтар мешавад. чизе ки айпеш дида шавад фикр мекунем ки бо хубтаракай. бисёри нафаро дар амо комментария менависанд ки ҳамин маълумотои ҳамин хонаҳоро бигӯем ки ҳамин документ дора надора. чизе ки маълумот метаҳем ҳамро мехонем. худотон пурсен ай соҳибошон кадом документа дора, кадомша надора. барои реклама кардан замин, мошин, хона чизе боша дар WhatsApp ахираш 99 рӯй кунед, рекламаш мекунем. лайкотон амонен, навор тамом шид дӯстон. ҳамин қашид навори ирӯза фикр мекунем ки маъқули шумо шид. пешай биромадан лайк амонен. дар комментария Саудо ТВ ба пеш зиндаву сарбаланд бошен. раҳмат ба ҳаматон ки моро ҳаррӯза тамошо мекунед.